салом ба ҳамаи тамошобинон, хуш омадем ба канали АРЗАНДА. имрӯз ҳамроҳ уборка мекунем. Уборка пеш аз ид, лекин ин видео баъд аз ид биромада, ҳеҷ гап не. асос он ки видео ҳастад. ҳамроҳ уборка мекунем. ин видеоро ман танҳо ба мақсади мотивация барои шумо, то ки шумо низ ҳавасманд шавед, то ки шумо низ хеста ба тозагӣ ва озодагии хонатон аҳамият диҳед. барои он ки ба фикри ман ҳозир вақта мо бояд ба тозагӣ бисёртар аҳамият диҳем. дар ин ҷо ман ҳатман аввал аз ошхона сар кардам. ба фикри ман дар ошхона бисёртар вақт сарф мешавад. кору бор дар ошхона бисёр ҳаст. барои ҳамин аввал аз ошхона сар мекунем ва оҳиста оҳиста ба дигар хонаҳо меравем. фикрҳои худро ҳатман дар комментария нависен. ман интизор ҳастам.